ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, хушомадед ба канали мо. дар навори имрӯза 16 мошина трактори фурӯшияй қимат арзон ҳамаи намуд ҳастак бародаро. ҳатман видеонавора ки то охир тамошо кардаем, я дуна лайка бародаро биҷиқе ба хотири пешравӣ моем, я дуна лайка биҷиқе ва дар шумо чизе ки маъқулай ҳатман дар комментария бинависе. иншоалло мо пешкаши шумо мекунем. худованд ҳамата нигаҳдор боша бародарои азиз. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 148 сомонию 64 дирҳам. худо нигаҳбон ту бародарои азиз. ҳатман видеои моро то охир тамошо кунед. Якум мошини фурӯшӣ Audi A4 соли баромадаш 2002 солаи сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем мотор 1.8 бародаро, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. соҳиби мошин мега қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 45000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экранай бародаро. бештар маълумотро марҳамат занг занед. соҳиби ҳамин мошин худаш гуфтагия ки ман мерасонам. нархаш 45000 сомонӣ гуфтем. ина бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дуюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 2114 соли баромадаш 2011 солаи бародаро. сӯзишвориш бензин, кузов хачибек, объем моториш 1.7, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега ягон камбудӣ надорад. мошин навай. нархша 33000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. марҳамат касони харидори. рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. бештар маълумотро дастрас намоед. сеюм мошини фурӯшӣ Opel Astra G соли баромадаш 1999 солаи сӯзишвориш бензин, газай, кузов хачибегай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин созай мега нормалния, ягон камбудӣ надора. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 40500 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. нашод документ дигар чизош худаш соҳиби мошин мефаҳмонад. мошин коробкаш автомата. ина бародаро худтон бинед. нархша 40500 сомонӣ мега бо савдо мешавад. марҳамат рақамҳо дар рӯи экран. бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас намоед бародаро. чорум мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли баромадаш 1997 солаи сӯзишвориш бензин, газай, кузов хачибегай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мега соҳиби мошин худаш қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархша 33000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. мега рақамҳо дар рӯи экранай бародаро. ина мошина худтон бинед. марҳамат занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас намоед. рақамҳои номри мошин 9291. ина бародаро занг занед. панҷум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla соли баромадаш 2006 солаи бародаро. сӯзишвориш бензинай, кузов седанай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин ай вагон наофровардагиай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. клёнкаҳош то ҳадар кандагӣ нестанд. мошин бо арзон ай. нархаш 75000 сомоние ки бо савдо карда мешавад. мега касоне ки харидори. рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас намоед. мошина ай дист натиед бародаро. мошин нав пачка ай. шашум мошини фурӯшӣ Toyota Mark D бародаро. соли баромадаш 1994 солаи сӯзишвориш бензин, газай, кузов седанай, объем моторш DI, коробка передачи автомат. мошин ягон айб мега надорад. мошин хубай. мега ягон Opel ам боша бо алиш карда мешавад. нархша 18000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экрани шумо. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. марҳамат занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla соли баромадаш 2007 солаи сӯзишвориш бензинай,
кузов седанай, объем мотори 1.8 коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мегӯяд соҳиби мошин худаш бародаро. мо ай пеш худмон гап намезанем. мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғантепа, нархша 75 000 сомонӣ мегӯяд ки бо савдо карда мешавад. мошин рангаш сафедай, мошин хубай. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бештар маълумотро дастрас намоед. ина бародаро мошин. ҳаштум мошини фурӯшӣ. ина бародаро Opel Astra J, соли баромадаш 2000 солай, сӯзнишвориш бензинай, кузов хачибегай, объем моториш 1.6 коробка передачи механикай. мошин хуба, ягон камбудӣ мега надорад. ина бародаро мошина хитон бинед. нархша 40 000 сомонӣ мега. бо савдо мега мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғантепа, ҳами ҷои хидмон. 40 000 сомонӣ нархаш бо савдо мешидааст. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои бародаро марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас намоед. нӯҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra J бо бародаро ина яктега Opel Astra J, соли баромадаш 1999 солай, сӯзнишвориш бензин газай, кузов хачибегай, объем мотори 1.6 коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб техникӣ мега қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғантепа. нархша 30 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумои бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас намоед. мошин беҳад мега хуба, ягон камбудӣ надора. нашод документи дига чизош бародаро марҳамат занг занед, соҳиби мошин мефаҳмонад шумода. даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F, соли баромадаш 1993 солай, сӯзнишвориш бензин газай бародаро. кузов седан, объем мотори 1.6 коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб мега қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. бо мошинам арзон кардагиай. нархша 22 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғантепа. гуфтем нархша 22 000 сомонӣ мега, бо савдо мешавад. марҳамат, касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед бародаро. 11 мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti, соли баромадаш 2005 солай бародаро, сӯзнишвориш бензин газай, кузов седанай, объем мотори 1.6 коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати киногӣ қарор дорад, соҳиби мошин мегӯяд. ҳамаш садай. харидор занг занад, бо чақчақ менем мега. харидори аниқ боша занг занад, бо чақчақ менем. нархша 38 000 сомонӣ мега. мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғантепа. касоне ки харидори бародаро марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумои занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla, соли баромадаш 2007 солай, сӯзнишвориш бензини холияй бародаро, кузов седанай, объем мотори 1.6 коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, соҳиби мошин мега. қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғантепа. нархша 57 000 сомонӣ мега, ки бо савдо карда мешавад. мошин мега ягон камбудӣ надора. мошин хубай, дар ҳолати хуб қарор дорад. нормали мошинай. қарор дорад, гуфтем, дар шаҳри бохтар қурғантепа. 57 000 сомонӣ нархаш. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумоай. марҳамат занг занед бародаро. 13 мошини фурӯшӣ. Opel Astra J, соли баромадаш 2003 солай, сӯзнишвориш бензин газай, кузов универсалай, объем мотори 1.6 коробка передачи механикай. мошин мега якдаста гаштагия, такси кор кардагӣ нест. бо аҳлишани мешидаст, ё сечка қатӣ, ай болои караван бо пул қатӣ мекунад. мақсад мешидаст сечка қатӣ, аҳлиш мешидаст бо пули қатӣ. нархша 50 000 сомонӣ мега, ки бо савдо карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат занг занед бародаро. 14 мошини фурӯшӣ. Mercedes S-Class бародаро, соли баромадаш 2000 солай, сӯзнишвориш бензин газай, кузов седанай, объем мотори 1.8 коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега. қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғантепа. нархша 70 000 сомонӣ мега, ки бо савдо карда мешавад. мошин ягон камбудӣ мега надорад. уқа гаштагирам неста, хубай. хай касоне ки мақсад харидори бародаро, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумоай занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед.
15 мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi соли баромадаш 1996 солаи сӯзишворӣ бензин газай кузов седанай объем мотори 1.6 карока передачи механикай. Документош тамом шидагиян газ бензин ҳамаш кор мекунад мега 100%. Мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғонтепа. нархша 16000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои бародаро марҳамат занг занед бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ина бародаро мошин хубай мега ягон камбудӣ надорад. мошина истифода бурда метавонед. 16 мошини фурӯшӣ. ина бародаро трактори МТЗ-80 трактор хубай мега ягон камбудӣ надорад. нархша 60000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед бештар маълумотро нашод трактор аз соҳиби ҳамин трактор худаш дастрас кунед. трактор хубай мега гаштагирам нест. қарор дорад дар шаҳри Истарафшан бародаро бахшиш Истарафшан. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумои бародаро.